салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 7 хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ хонаҳо дар имрӯза навормон ҳастанд, ҳозир ба шумо мегӯем. Квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои дастрас дар гардиши Ленингради ноҳияи Рӯдакӣ. Инчунин 5 хонага дар 33-ум микрорайон бо таъмири нав, 2 хонага дар назди бозори Корвон бо таъмир, 3 хонага коробка дар рӯ ба рӯи Моҳи Нав, шаҳри Душанбе, минтақаи беҳтарин доми сари роҳ. ҳавлии фурӯшӣ дар маҳаллаи Навобод, яъне байни Қараболо ва Калинин, шаҳри Душанбе бо таъмири нав. Квартираи фурӯшӣ дар Гипразем бо таъмир ва инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар рӯ ба рӯи Мошинбозори шаҳри Душанбе. аз ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дӯстони азиз, 5таш аз шаҳри Душанбе аст. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. боз хотиррасон мекунем, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои соҳиби хонаҳо нест. ин рақамҳо танҳо барои реклама мебошад. рақамҳои соҳиби хонаҳо, як қадди худи хонаҳо ҳозир пешкаши шумо мекунем. бисёри бад гап намезанем, рафтем. квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои дастрас дар ноҳияи Рӯдакӣ дар гардиши Ленинград ҷойгир мебошад. пеши масҷид, мактаб, коллеҷи тиббӣ, бозорчаи Ленинград, бозорчаи фабрика. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкил нест дӯстони азиз, ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе ва ҳам ба тарафи ноҳияи Рӯдакӣ воситаи нақлиёт зиёд мебошад. дар худи бинои истиқомати дӯстони азиз аз 10 то 16 ошшоная хонаҳои фурӯшӣ ҳаст. нархи 1 метри квадратӣ бошад аз 450 то 430 долларӣ мебошад дӯстони гиромӣ, вобаста ба ошшона. чӣ гуна квадратҳо аст? 48 метри квадратӣ, 55 метри квадратӣ ва 66 метри квадратӣ. рақамҳои ширкати сохтмонӣ дар рӯи экран дӯстони гиромӣ. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред, чӣ маълумоте ки ба шумо дар кор аст, занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 33-ум микрорайон ҷойгир аст. 5 хонага дар 2 ошшонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошшона иборат мебошад дӯстони азиз. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад ва инчунин техника, мебел ва таъмираш ҳамаш нав аст дӯстони азиз. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. 33-ум микрорайон, якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, инчунин бозорчаи 33, бозорчаи 32-ум микрорайон, раёсати БДА ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. нархи хона бошад 125 000 доллар, боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. соҳиби хона қайд мекунанд ки хона тайёрае барои зиндагӣ кардан. таъмир соли гузашта шудагие, яъне таъмираш нав аст. соли 2024 тобистонда ремонта буд кардум, менависад соҳиби хона. ҳамаи чизе ки дар сурат аст, ҳамаи чиз меистад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. 1 млн 369 000 сомонӣ, 125 000 доллар. ва дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали Дом TJ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. дигар қурбҳоро мо танҳо барои фаҳмидани шумо мебурем. ҳамаи хариду фурӯш тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо бо қурби давлатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар назди бозори Корвон ҷойгир мебошад, рӯ ба рӯи маркази савдои 7 ахтар. бинои 14 ошшонага. хона дар 14-ум ошшона ҷойгир аст. соҳиби хона менависад лифт дорад. хона 56 метри квадратӣ, 2 хонага, пеши бозор. нархи хона бошад 500 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, 2 хонага, 56 метри квадратӣ дар 14 ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошшона иборат аст. бо таъмир мебошад дар назди бозори Корвон. 500 000 сомонӣ.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар рӯ ба рӯи моҳи нав ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, се хонага бо масоҳати 109.2 метри квадрати, қариб 110 метри квадрати мебошад дар 8-умо шонаи бинои новостройка. худи бино аз 17 ошона иборат мебошад. Дӯстони азиз, хона коробка, яъне бе таъмир аст, дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. худи биноам дар назди роҳи калон ҷойгир мебошад. сохтмони биноам қариб ки ба пуррагӣ тайёр шуда истодааст. Дӯстони азиз, фақат каме корҳои таъмирӣ мондагӣ тамом. нархи хона бошад $76440, яъне сари 1 метри квадрати $700. Дӯстони азиз, боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар маҳаллаи Навобод ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, байни Қараболо ва Калимӣ. қариб 2 сотиқ замин мебошад, аниқтараш 1,8 сотиқ замин аст. се дар хона дорад. хонаҳо нав ба дастаъмир мебошанд. ба дастаъмир ҳеҷ кас зиндаӣ кардагӣ нест. ҳавлии нав аст. нархаш бошад 680 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, ҳавлӣ дар назди масҷиди нав ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, ҳамин назди масҷиди нав дар ҷойгир аст. аз хона худ ҳамин масҷиди нав дида мешаваду назди ҷазира. марҳамат дӯстони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем ҷойгир аст. военни городок, рӯ ба рӯи моҳикаи Сетано. як хонага мебошад бо масоҳати 36 метри квадрати дар 7-умо шонаи бинои новостройка. худи бино аз 11 ошона иборат мебошад. хона бо таъмир аст. дӯстони азиз, ва нархаш 430 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, як хонага 36 метри квадрати дар 7-умо шонаи бинои новостройка дар Гипразем, военни городок. ҳавлии фурӯшӣ дар рӯ ба рӯи Мошинбозор, деҳаи Лолазор, ноҳияи Рӯдакӣ. 2 хонаи 5 ба 3 дорад. кухнӣ, ванна, кафел ҳамаш ҳаст. ҳоҷатхона. 2 сотиқ замин мебошад. дӯстони азиз, бо термекс, кухни гарнитур, ҳамаш қатӣ фурӯхта мешавад. нархи хона, дӯстони азиз, 290 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 2 сотиқ замин ва 2 дар хона дар рӯ ба рӯи Мошинбозор. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.